Ассалому алайкум. Дар Тоҷикистон каталог бо рубл аст. Онро ба сомонӣ ҳисоб мекунем. Мисол: крем 109 рубл. 109 рубл зарби 0,135 ва нархи каталог, яъне нархи фурӯш ба мо муайян мешавад. Ин 14 сомон аст. Баъд аз регистратсия ба шумо 20% скидка дода мешавад, яъне аз нархи будагӣ 20% арзон. минуси 20 кунем 11 сомону 70 дирам. баъд аз он ки шумо дар 50 балл заказ кардед, аз каталоги оянда скидкаи шумо 26% мешавад. минуси 26% кунем агар, нарх бо арзон мешавад. Ин 10 сомону 80 дирам. Барои чӣ курси 0,135? Ин курси компания дар Тоҷикистон аст ва ба курси бозор дахл надорад. Новобаста аз он ки курс паст аст ё баланд, курси бозор, дар ширкат ҳамин курс доимӣ аст ва пасту баланд намешавад.